ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмур азия. имрӯз ба шумо ду гови гусаладор ширте нишон медиҳем. видеора хушрӯ тамошо кунед. аввалин говмон ин гови сиёҳ местни порода 15 литр шир бог бисёртар метиҳад зависит ай хӯрокаш гусалаш моддаҳай гови ёшай то 20 литра шир метиҳад ба гуфти соҳибаш. касоне ки харидор ҳастанд занг бизанем пурсен савдо кунен. бо гови дигариам ҳаст вай пародаи расиски вай дуюм ё якум гусолаш вайам ҳамонқа шир медиҳад. дар давоми видео мебинед. видеора то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд подписатсия кардагӣ нестанд ҳатман подписатсия кунед. видеора то охир тамошо кунед. телефон номеро дар рӯи экран. харидоро боша гуфтамонем ҳар бозор ҳоҷи шариф меоянд то ҳоҷи шарифа оварда метиҳанд. агар ягон харидорш бирояд боз говҳои дигар ҳам ҳаст. говҳои местни порода арзонтар бюджетни мувофиқи суми шумо говҳо ёфт мешавад. ин бародар ҳамон корубор қатъи машғул аст. занг бизанед пурсен кадом ида чӣ хеле гов дар кор боша ёфта медиҳад.